шом бахайр азизон. Гӯштҳои хомшӯрбои идонаро гирифта майда кардам, камтар тафт додам, баъдан як пиёзу помидор ва каме намаку адвия ва 20 дақиқа дар оташи паст дам партофтам. Бале, мисли тантунӣ, вале аз гӯштҳои шӯрбои идона тайёр кардам. Ва ба ҷои лаваш аз кулчаи идона гирифтам, ду тақсим кардаму дар ҳамон зербак тар кардам ва аз болояш, ин тарафаш мисли ҳамон тантунӣ, аз болояш гӯштро бардоштам ва пиёзу сабзавот пешниҳод кардам ва баъдан ҳар кас барои худаш аз болои гӯшт сабзавот монду. Қисмати дуюми кулчаро маҳкам кардем, яъне мисли ҳамбургери хонагиам шуд, ҳам тантунӣ ва ҳам ҳамбургери хонагӣ. Хеле бомазза омад. Дӯстони азизам, ҳамин усулро як бор санҷида бинед. Аз лаваш дида бо кулча бомаззатар омад. Аз гӯштҳои хомшӯрбо боз як таоми дигар тайёр шуд. Нӯшиҷон.